Салом, салом ба мардуми тоҷик аз давлати Қатар. Дӯстони азиз, мо айни ҳол дар назди стадиони ҳами бозие, ки Эрон бо Ҷопон бозӣ мекунад, ҳамҷа қарор дорем. Ин аэропорти Шарҷада ака, мепарем, мерем Қатар. Бародарои азиз, о бачо, ана о резко дар аэропорт меша, резко аэропорт буда. Ина и бачо. Ла илаҳа иллаллоҳ, Муҳаммад расулуллоҳ. Оҳо, зинда бошед. Ина ҳама болельщик а ҳамиҷа. هز هز عم يجرب. То гузаштем, рафтаистем ака. Афсӯс, ки заряд мурд. Салому дуруд ба кулли мардуми сарбаланди тоҷик. Рости гап, як хабарро шунидум, бениҳоят хирсанд шидум, хостум дарҳол шумодам бирасонам. Нафароне, ки дар ғарибӣ ҳастем, ҳамин Москва дилтона гирифтай ё ки Москва, ай Москва депортон кардагиян, наметонем рафта, ина Қатар. Ҳамин рекламаро дидум, ки Қатар мехоҳад, ки тоҷикҳоро, мақсад, корда бигиранд, шартнома кардиян, вай кардиян. Бовар мекунӣ, хеле хеле хурсанд шидум. Ман дар Қатар будум. Олина видеоша мемонам, тамошо кунед. Ва ё бениҳоят пешрафтан боян ҳам барои як футбол шида. Ва ё медонӣ, ки чӣ қадар дом сохтагиан, гостиница сохтагиан. Як хеле корда агар бидроӣ, бениҳоят пули хушрӯ метаҳанд. Мақсад, аму хай ҳаматарафа зурай. Ва ё ранги урусо нестанд, ки як забони урусиро надонӣ, гӯӣ ки ҳамин забони урусиро надонӣ. Урусо як конкретно бигӯем, такаббуранд. Ман рафтам, ман аяхе ҳамин бачаҳои ғариб дем, ман бисёр Москва рафтагиам. Ҳамин урусиро ки надонисти, як забонот печид, тамом. Як такаббуре ҳастанд, ки дига мега не понял, мега, мехеза, мерава. Ё хеле нестанд, ба гангакбозӣ ҳама чиро мефаҳмониш, ба гангак. Ина ма, мақсад, ки хони худо дамам хеле буд, Мадина дамам хеле буд, ина Қатар дамам хеле, ина Дубай дамам хеле. Лекин Дубаю Туркияда камкам фаребгарӣ ҳаст. Мисол, ина таксиҳошон фареб мекунанд, мақсад, раҳи қарибак бошанд, хеле дур карда то метан мебаранд, пулта мегиранд. Мақсад, ки хай вай одамои бои хеле мекунанд. Мақсад, одамое, ки мераванд ҳамуҷода истироҳатан, ҳам хеле ҳаморо фареб мекунанд. Одаме, ки ҳам як моҳ уҷода ки бигарда, ҳама чиша мефаҳмад. Хуб, дуюм хубиш дар чи ай? Ҳамин бисёр ҳамин одами простой ша буго, форсӣ баладӣ? Мега: оре, оре, форсӣ баладам. Ҳамин бисёрш форсиро медонам. Сад кини накунӣ, мусулмон мусулмонай, ба раҳмай. Мақсад, ки ҷо ҷои гармай уҷо, якумш ки гармай, дигар ба хунукӣ алвидо мегӣ. Ину маҳрамат кунем, бародаро. Қатар бениҳоят ҷои зурай. Нафароне, ки мехоҳанд бираванд, қувваи корӣ доранд, мехоҳанд, ки бираванд кор кунанд, ман тавсия метавам, ина маҳрамат, Қатар зур буда. Ман дар Фейсбук дидум, рости гапам, дидуму ай хирсандима биромадам, дарав гуфтам, бия барнома кунам. Бародаро ҳастам. Ман ҳамон вақте ки Қатарда будам, мегуфтам, ани хеле ҷо биёӣ кор кунӣ, охӣ, чӣ хеле дили одам ҳуй мешавад. Ҳам пули хушрӯ доранд, ҳам муомилаи хуб доранд, ҳаматарафаанд. Қатар ба шаҳри калон, шаҳри базеба. Ина ман шумода нишон метавам, тамошо кунеду ҳаловат бибарен. Фикри Қатара кунем, бародаро, дига фикри дига ҷоша монем. Айна, бародаро, мо ай Самарқанд шиштем, рост мерем. Куҷо мерем? Давҳаи Қатар, бо гуфти акай Алоиддини телеварзиш. Зиндаву сарбаланд бош. Самолётда қана. Салому алайкум. Зинда бошед, зинда бошед, зинда бошед. Хайна, бародаро, мо раҳда биромадем. Худо нигаҳбони ҳамаи мо шумо боша. Place it over your head. Pass the tapes around your waist and fasten them securely. Do not inflate the life jacket inside the aircraft. When you are outside the aircraft, inflate your life jacket by pulling the red toggle. If the life jacket fails to inflate, please top it up. Blow into its tube. There is a light for attracting attention. Remember, do not inflate your life jacket until you are outside the aircraft. We also carry flotation devices for infants. If you are seated in the business class cabin and you lose your phone under a seat, ask your cabin crew to help you find it. Дӯстони азиз, расидем дар Дубай. Ина аэропорташ беҳад калон. Аҳа. Валлои дӯсто, қана? Саломат боши, акай Дӯстмурод. Зинда бош, зинда бош. Ҳамун ташкил дига нигоҳ накун, ҳамун ташкил. Ина Дубай. Дубай аэропорт омадем, омадем Шарҷа. Ин аэропорти Шарҷа, ин аэропорти майда ки хушрӯак буда, ира бинед. Ҷаҳат аэропорт мада писанд омад. Бениҳоят аэропорти хушрӯак, аэропорти майда, ина аэропорти замонавӣ. Масалан, аэропорти майдаак буда ина. Ҳамин Шарҷа. Хулосаи гап, ин аэропорти Шарҷада ака мепарем, мерем Қатар. Як ҷой бо дидан мекунем, рафтан мегирем. Дӯстони азиз, бародарои қадрдон, айни ҳол мо Дар давлати Қатар ҳузур дорем. Мақсади мо ин барномаро барои чӣ кардастем? Оҳо, зинда бошед. Ина ҳама болельщик ҳо ҳамиҷа, ина меҳмонхонада ҳама ин як якта бародаро баромадаистанд, ина пешаш биромада аллакай. Қана, мардуми сарбаланди тоҷик, чӣ хелен? Тоҷикистон як даста, Тоҷикистон як даста, камари ҳиммат баста, камари ҳиммат баста, рақибонро шикаста, рақибонро шикаста, ғолиб бояд пайваста, ғолиб бояд пайваста. Тоҷикистон ягона! Тоҷикистон ягона! Урдуна меҷунбона! Урдуна меҷунбона! Ба пеш! Зинда бошед! Мерем, рафтасем, дире автобус дар рафтасем. Ана, дӯстони азиз, омадем дар Қатар расидем. Мухлисо, ин автобусҳо қаторанд. Ҳама ин автобусҳо мухлисо мебаранд. Ина мухлисо ҳама. Метро доштем, бовар кун. Эй, ана, нигоҳ. Ана ин тараф нигоҳ. عمي عمي، ده انا يا اليابان يا اليابان. Ина метро. يلا يلا، تمسكوا، اربطوا الحزام. рафта истаед. واصل واصل، بس اي طبه خفف. خلي اشاره. لا، ما يحتاج اشاره. شوف، بعد 100 متر بيجيك ساهر، انتبه هنا. انتبه. ها. لا صح، شفتها. حاول الحفر، بعد الحفر لا تدوس، قاعد يهز شوي. هز هز عمي، جرب. اه لا لا، وايد نفر يموت. Ана, дӯстони азиз, омадем стадионда. Ӯзбекистон бо ҳамроҳи Қатар бозӣ доранд. Стадион инҷа, стадиони калона. Медонем, чӣ гап меша, бо аш дидан мекунем. Чӣ гуфтем, бародар? Ӯзбекистон бо Қатар мерем. Хай, чӣ хеле ки дидем, Эрон бурид 1-2, Ҷопона зад. Эрон бурид, ҳамзабономо буриданд. Инҷа дина байрақи Эрон ҳам буда. Ина байрақи Эрон ҳам, байрақҳо ҳам. На, ка мерем. Ин чароғоро диди? Чароғое ки даҳ рӯз чӣ мекардем? Ин чароғое ки вақт шуда. Ман ба худо вақт шидам, хеле кардагим, бовар кунед. Вақт хеле боло меки, ит хеле боло меки, гугит хат мезем, дар мегирем, бо як намуд дигаша. Чароғош торик мешид, тоза мекардем, солярка қати, як керосин қати мекардем. Ҳамаш дардум зад. Барем, кучи гапа. Ин автобус доштем, рафтаистем ака. Афсӯс, ки заряду мурд. Мега: далерӣ кун, ки майдон аз далер аст, агар рӯбоҳ далер афтод, шер аст. Паноҳи Худо, бо мо бошед. Бо мо куҷо рафтем, шумо да як такта нишон додан мегирем. Худо нигаҳбони ҳама.